албатта бозиҳои нахусти даври 8-уми чемпионати мамлакат ва Шарифбек Нуриддинов. Хуб, садои штуки довар аз оғози рақобати дастаҳои ҳосилот ва хуҷанд дарак медиҳад ва ҳаракат мекунад. Сурати хеле баланд ҳам дорад ин футболбоз. ҳоло партоби ӯро мунтазирем. На акнун ирсоли туп, зарба бо сар ва аввалин вазъияти ҳоло имконият барои дастаи ҳосилот. дӯстони азиз, бетаваҷҷӯҳ мекунем, зарба иҷро мешавад аз ҷониби Рудолф ва боз вақети дигар барои дастаи ҳосилот ва рақобат хоҳад кард. идомаи ҳамлаи дастаи ҳосилот, зарбаи Эргашев ва чӣ гуна гол бо иштироки Салоҳиддин Эргашев, бинандаи азиз. Пас ба ӯ ҳаракатҳояш бисёр хуб буданд дар муқобили Фирӯз Қараев ва зарба ба кунҷи болои дарвозаи Александр Неча. зарба аз масофаи дур ва Далер Азизов тӯбро дошта ва ҳоло партоби бисёр ангуф Ҷозеф Акумади ворди ҷаримагоҳи дастаи хуҷанд мешавад. паси ӯ зарба ва дарвозабон. акнун Акумади, гузариши ӯ, зарба ба кунҷи дарвозаи хуҷози аст. Ҷоҳонгир Эргашев бетаваҷҷӯҳ мекунем ба ҳаракатҳои капитани дастаи хуҷанд, вале идомаи ҳамлаи дастаи ҳосилот Ҷозеф Акумади. ҳоло партоба Ҷозеф Акумади, фурсат барои ҳосилот, зарба ва гол. 2-0 дақиқаи 59-уми рақобат. биёед якҷо тамошо мекунем аз канори рост. Ҷозеф Акумади, пас ба Жулиус Анани, босам Акумади, ин дафъа Патрик Рудолф. физатгари дастаи хуҷанд Салоҳиддин Эргашев аз канори чапи майдон. идомаи ҳамлаи дастаи ҳосилот, як партоби ӯ, вале партоби ӯ Салоҳиддин Эргашев, зарба бо сар ва майдон қарор мегирад. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамлаи навбати бозингарони тими ҳосилот. гузариши бисёр хуб, фурсат барои Акумади, пас ба Рудолф, сербони майдон, партоби Жулиус Кваси, зарба бо сар, вале ин дафъа пас ба канори рости майдон. имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои футболбозони ҳосилот, вале партоб боло партоб, имконияти бисёр хуб барои дастаи хуҷанд ва чӣ гуна зарба вале дарвозабон Далер Азизов. идомаи ҳамлаи дастаи хуҷанд ва шояд офсайд нест. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ин фурсат. зарбаро интизорем, аммо зарбаи Комрон Турсунов хеле баланд. бозам аксул ҳамлаи дастаи хуҷанд ва бозам Комрон Турсунов. биёед мебинем партоби ӯ ва зарба зада мешавад аз сӯи бозингари рақами 11. ҷаримагоҳи дастаи хуҷанд, зарба иҷро мешавад бо усули қайчи аз ҷониби Патрик Рудолф. аз канори рост бозам ҳамлаи футболбозони дастаи ҳосилот. Акумади метавонад зарба занад ва зарбаи ӯ баланд меравад. фурсат ҳаст, зарба зада мешавад аз сӯи Комрон Турсунов, вале Шараф Солеҳов метавонад як имконияти хуб барои дастаи ҳосилот ба миён оварад дар дақиқаи 94-уми рақобат. Солеҳов, вале тӯбро аз даст дод. На, дубора гирифт тӯбро Шараф Солеҳов. партоб ба назди ҳамдастаҳояш, аммо бозингарони хуҷанд. хуб, садои штуки довар, дӯстони азиз, ҳосилот бо ҳисоби 2-0 ғалаба мекунад бо голҳои задаи Салоҳиддин Эргашев ва Патрик Рудолф. дӯстони азиз, ана ин чизаш он қадар хуб нест ба майдон омадани мухлисон. то гузоришҳои дигар, сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.